ҳавлии калон аз қариб 50 сотиқ замин мебошад, лекин қисман фурӯхта мешавад. Нархи як сотиқаш бениҳоят арзон аст. Дӯстони азиз, ассалому алайкум. хонаи фурӯши имрӯзаамон дар ноҳияи Хӯросон ҷойгир мебошад. аз ин тараф худи ноҳияи Хӯросон ва роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе, аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Бухтар. хонаи фурӯши имрӯзаамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, деҳаи Навзамин. бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем. Дӯстони азиз, гардиши хона аз тарафи дасти чап аст. дар ин ҷо бошад мактаби 23, боз дар наздаш масҷид аст, мағозаҳо ва дигар чизҳои дар корӣ. меравем ба сӯи хона. аз ин тараф мо омадем ва марҳамат. Дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. ҳавлии фурӯши имрӯзаамон дар умум иборат аз 50 сотиқ замин ва 2 бинои истиқоматӣ мебошад. хуби ин замин дар он аст ки 4 кунҷа ҳаст ва як тарафаш, яъне тарафи дасти рост ба пуррагӣ дар назди кӯча ҳаст. барои ҳамин метавонед ин ҳавлиро харидорӣ карда ба чанд қисме ки шумо мехоҳед тақсим карда ба савдо гузоред. Дӯстони азиз, ва барои ҳамин ҳавлӣ ҳам дар умум обшӣ фурӯхта мешавад, ҳам қисман фурӯхта мешавад. ба 3 қисм тақсим кардагиянд ин ҳавлиро. Дӯстони азиз, якум қисмаш ин қисме мебошад ки дар он ҷо хонаи майда ҳаст, хонае ки дар аввалин навор дар назди дарвоза ҳаст, ҳамонро нишон додагӣ будем. он хонаи майда иборат аз 11 сотиқ замин, 3 дар хона, 3 та бания. Дӯстони азиз, ва нархаш ҳамагӣ 350 000 сомонӣ мебошад. боз дар назди ҳамон бино водопровод овардагиянд аз канали об ва ҳавзи 12 кубаи обам дар наздаш ҳаст. дуюм қисми ин ҳавлӣ, ин участка байни ду хона мебошад, байни ду бино 9 сотиқ замин аст ва нархаш 220 000 сомонӣ. ва сеюм қисми ин ҳавлӣ, ин хонаи калон мебошад. Дӯстони азиз, ки дар умум иборат аз 30 сотиқ замин, 5 дар хона, 2 та бания, мебел, таъмир, ҳамаш қоидавӣ, 2 та ҳавзи 24 кубаи об аст ва албатта ки водопроводам овардагиянд аз канали об. нархи ин хона бошад ҳамагӣ 750 000 сомонӣ. барои 30 сотиқ замин ва бинои дуошонага 750 000 сомонӣ фикр мекунем бениҳоят нархи хуб аст, чунки дар назди ин ҳавлӣ мактаби 23 ҳаст, масҷид аст, мағозаҳо. худи ҳавлиам на он қадар дур аз роҳи калон мебошад. барои ҳамин марҳамат, варианти беҳтарин аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран аз номи каналмон занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки дом тиҷаи канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.